равған, шакар, картошка ва тухм дар сабқати болоравии нархҳо дар бозорҳои Тоҷикистон дар соли гузаштаи 2020 хеле пешсаф буданд. оҷонсии омори назди раёсати ҷумҳури Тоҷикистон хулоса кардааст, ки соли гузашта нархи равған 42%, шакар 40%, картошка ва тухм тақрибан 20% боло рафтааст. гароншавӣ ба дигар маводи ғизоӣ низ дар тӯли сол низ хос будааст. Все подорожало, яйца 12 рублей. ҳама чиз гарон шудааст. пештар 30 дона тухм 12 сомонӣ буд, ҳоло ба 34 сомонӣ баробар шудааст. кор ба куҷо рафта истодааст? лекин фабрикаҳои мурғпарварӣ сохта истоданд. ҳамаи чиз қимат шудааст. тамоми чиз, орд, картошка, ҳама чиз гарон шудааст. И картошка, и моркошка, и все подорожало. дар миёни мева ва сабзавот нархи лимӯ дар соли 2020 наздики 25% ва помидор беш аз 8% ҷаҳиш доштааст. як сабаби болоравии камсобиқаи нархи лимӯ ҳамагирии коронавирус гуфта мешуд, ки талаботи сокинон ба якбора боло рафта буд. дар оғози пандемия ва чанд рӯзи ба таҳлука афтодани мардум нархи орду равғану шакар ва дигар маҳсулоти ниёзи аввалия боло рафт. баъдан каме поин шуд, аммо ба сатҳи пешина барнагашт. таҳлилгарон болоравии қимати маҳсулот дар бозорҳои Тоҷикистонро ба он бастагӣ медиҳанд, ки кишвар бештар истеъмолкунанда аст, на истеҳсолкунанда. мо ино мегӯянд ҳарсола қариби 1 миллион тонн истеҳсол мекунем, лекин ин хел бояд набошад, чунки картошка дар ҳудуди 800 000 тонна барои як сол басанда будааст барои таъмини худамон. лекин вай рақамҳое ки омор мекард ба фикрам ё амн чиз вазорати кишоварзӣ мекард камтар ва нодуруст мумкин бошанд, чунки мо картошкаро бисёр аз Покистон, аз дигар давлатҳо ҳатто Россия чиз мекунем, мебиёрем. дар соли гузашта қимати маводи сӯхт аз ҷумла гази моеъ каме бештар аз 1%, бензин ва солярка мутаносибан 13 ва 17% поин рафтааст. дар маҷмӯъ дар бозори Тоҷикистон маводи ғайриғизоӣ дар соли гузашта ҳудуди 6% афзоиш доштааст.